Бо фарорасидани сардиҳо акнун муҳоҷирони тоҷик ба ватан бармегарданд. Дар як соли ахир муҳоҷирони тоҷик дар Русия чӣ ҳол доштанд? Шароити корашон чӣ гуна буд ва даромадашон камтар шуд ё бештар? Муносибати кормандони пулиси Русия бо онҳо чӣ гуна буд? Имрӯз мехоҳем ҳамин суолҳоро бо муҳоҷирони баргашта ва наздикони онҳо дар миён гузорем. Кор нағз буд. Мо шаҳри Уфада будем, ҳама тинч буд, ягон чи нест. Ҳам документ кардем, кор кардем, ягон чи нест. Назар ба соли як-ду соли гузашта дар он камтар маблағ ба даст овардед ё зиёдтар? Зиёдтар. Зиёдтар шуда, курс охи кам шуда, ҳамон ҳама 2.15 мешавад. Барои документон 100% буд. Украинаро гу имзомон барагу нарафтам, мурдани заданам. Депорт шудед? Депортум кам бо 5 сол дига зан, 3 моҳ документ дорум ман. Чанд рӯз маҳкам? 17 рӯз. 17 ма 12 рӯз ба шикам хоб будам, ёнум ай буд. Ай дубинка занӣ электрошокира. Чӣ мехостанд аз Украина? Қабул накард? Накардам. Мурдама ба кала гирифтам, имзора намондам. Дига 5 сол Россия рафтам? Не, ма дига ранг рӯи Россияш безорам. Бас ҳамҷа электрошокира хӯрдам. Занам ҳама солш якай, муҳоҷират муҳоҷиратай. Ҳамин танқисишам аст, роҳатшам аст, ҳамаша. Чаро шумо гашта омадед? Ман нашид, саломатӣ мехоҳам. Охи ҳама чи хела курс арзон, барои ҳам қиин шагӯз намешавад дигар. Ҳозир чи хелам каҷ шак меқапан, ман мекунам документотам созам боша, сероно мебарам. Мегӯяд документот фарши дурӯға мегӯяд, сумта гирифта мегирад. Кор ҳаст, кори серано намешавад ҳозир. Вай пулшон назар ба солҳои пеш камтар шуда, ҳай соза. Зиндагимон айрӯям воя. Ой август, сентябр бисёр буд, ҳама ҷо мачито даромаданд. Попушиё қати разбори суси. Тамом. Солҳои пеш акз нахтар буд. Ҳозир бозар меда камтар камтар шудааст коруборшон. Сабукӣ надорад. Рӯз ба рӯз вазбин. Ҳамин мо дар муҳоҷират фақат ҳам вазбинӣ сабукӣ не. 3 сол пеш чӣ вазбинӣ шуда назар ба соли? Соли пеш мисол патент арзон буд, кору пор мисол ҳама чи хӯрокию ҳама тарафа арзон буд. Ҳозир ҳама тарафа хестагӣ нарх. Любой патент 8000 шудагӣ. Патент 8000 шудагӣ. Я мо да меёфтем то 80-90 тада мисол мо 10,000 ша расходи хурда хӯрок намекардем. А дигар вай мисол ҳозир мераем 60-70 та меёвӣ, 20 та вай расход мекунӣ. 8000 патент месупорӣ, 7000 дигар регистрация мекунӣ. Нарай ба хуба. Чӣ фикр доред барои ояндатон аку? Оянда ки бо хуб шава, бо хуб охӣ. Шароите ки гуфтед бадтар шуда истодааст, чӣ нақша доред? Дигар давлат рафта задан рафта нахӯрака. Ҳозир аюҷа ҳамин роғун хуба. Ҳамин маоши роғун хуба аюҷа. Барои шумо масалан шумо чӣ қадар мегиред, писаратон чӣ қадар меёбад? Мо мегирем 3 та то 4 та мегирем. А писаратон чӣ қадар меёбад? Писармон ака рости гап худаш захира адил намекунад, ва ё отчёт наметавонад. Кай ки мо худмон аюда худмон мебинем, фарзандмон аюда худаш. Гуфтед ки аммо Россия дида ҳол кор дар роғун хуб аст. Барои чӣ? Барои сабабш курси Россия ғаллагӣ бинобар сабаби ҳамин.